дар нишасти хабарии вазорати рушди иқтисод ва савдои кишвар масъалаҳое чун ҷалби маблағҳои грантӣ, вазъи минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва ҳамкории вазорат бо давлатҳои хориҷ ҷиҳати пешгирии хавфҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди миллӣ мавриди таваҷҷӯҳи намояндагони васоити ахбори омма қарор гирифт. Завқи Завқизода, вазири рушди иқтисод ва савдо вобаста ба ҷалби маблағҳои грантӣ баён дошт ки бо мақсади пешгирии хавфҳои эҳтимолӣ ба соҳаҳои иқтисоди миллӣ вохӯрӣ ва гуфтушунидҳо бо ташкилотҳои байналмилалии молиявӣ гузаронида шуд ки дар маҷмӯъ $195 миллион маблағи грантӣ ба соҳаҳои иқтисоди миллӣ ҷалб карда шуд. дар доираи корбарии вазорати рушди иқтисод ва савдо ба соҳаҳои гуногуни иқтисодию иҷтимоии кишвар дар ҳаҷми умумии $195 миллион маблағҳои грантӣ ҷалб карда шуданд. яке аз самтҳои рушди иқтисоди миллӣ ин ҳамкорӣ бо давлатҳои хориҷ аз кишвар мебошад. дар ин маврид иттилоъ дода шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо Хитой, Иттиҳоди Аврупо, Корея, Россия, Швейтсария, Кувайт, Узбекистон, Озарбойҷон ва Маҷористон робитаҳои ҳамкорӣ дошта бо ин давлатҳо комиссияҳои байниҳукуматӣ гузаронида шудааст ва дар назар аст ки бо Ҳиндустон низ комиссияи байниҳукуматӣ гузаронида шавад. ҳамчунин гуфта шуд ки мубодилаи молу колу тариқи пули миллии давлатҳо низ мавриди таваҷҷӯҳ гирифта шудааст ва дар комиссияҳои байниҳукуматӣ баррасӣ карда мешаванд. парсол мо бо Хитой ҷаласаи навбатӣ ёки як ҷаласаи комиссияи байниҳукуматӣ гузарондем. дар он ҳамчун яке аз бандҳои протоколи комиссияи байниҳукуматӣ қайд шудааст ва мо имсол бо нақша дорем ки бо Ҳиндустон комиссияи байниҳукуматӣ гузаронем ва бо Ҳиндустон мо инро корбарӣ мекунем, пешниҳод мекунем ва як нуқтаро мехоҳам қайд намоям ки ин чунин намуди гуфтушунидҳо вақтро талаб мекунанд, чунки ин ба мувофиқ омадани ду кишвари ҳамшарикро тақозо менамояд. бинобар ин мо ҳис мекунем ки аз ҷониби давлатҳои ҳамшарики тиҷоратии мо низ чунин ҳавасмандиҳо ҳаст ва умеди калон дорам ки мо минбаъд бо шарикони тиҷоратии худ ҷиҳати боз зиёдтар кардани ҳамин истифодаи пулҳои миллӣ дар мубодилаи тиҷорати молу маҳсулотмон ноил мешавем. ба ҳамин гуфта шуд ки дар соли сипаришуда вазорат 37 лоиҳаи санади меъёрии ҳуқуқиро таҳия ва барои баррасӣ пешниҳод намуд ки аз онҳо 14 лоиҳа қабул гардида 2 лоиҳа дар баррасии ҳукумати ҷумҳурӣ ва маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 21 лоиҳа дар баррасии вазорату идораҳои дахлдор қарор доранд. дар соли гузашта дар натиҷаи заҳмати боз коллектив вазорати рушди иқтисод ва савдо дар маҷмӯъ 37 санадҳои меъёрии ҳуқуқии дахлдор ино стратегияу лоиҳаи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, лоиҳаи қарории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия ва ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардиданд ки аз он 14 то аллакай аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардиданд, 2 то дар баррасии ҳукумати ҷумҳурӣ қарор доранд ва 21 санади дигар дар баррасии вазорати идораҳо қарор доранд. ҳамзамон 65 фармоишҳои дохилӣ аз он 9 фармоиши назоратӣ ба тасвиб расиданд. ҳамзамон дар нишасти хабарӣ иттилоъ дода шуд ки ҳаҷми гардиши савдои хориҷӣ дар соли 2022 $7512.9 миллион ташкил дод ки ин нишондиҳанда рекордӣ мебошад. аз ин бармеояд ки ин нишондиҳанда нисбати соли 2021 25.1% зиёд мебошад. Завқи Завқизода, вазири рушди иқтисод ва савдо, инчунин афзуд ки дар ин давра содироти мол $2330 миллион ва воридот ба $5182.9 миллион баробар гардид ки нисбат ба соли сипаришуда 30.4% зиёд мебошад. Парвина Самандарзода, Радиои Тоҷикистон.